тирпаронии навбатӣ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон. дар марзи Тоҷикистон ва Қирғизистон воқеъ дар минтақаи Хоҷаи Аълои ҷамоати Чоркӯ нисфирӯзии 25 октябр садои тирпаронӣ шунида шуд. сокинони деҳаи Хоҷаи Аъло гуфтанд, ки онҳо машғули таъмири лӯлаи об ва ё трубаи об буданд, вале марзбонони қирғиз омада тирпаронӣ намуда монеи кори онҳо шуданд. мақомоти марзбонии ду кишвар ба ин ҳодиса вокуниш нишон доданд. хабаргузории давлатии Тоҷикистон Ховар бо такя ба гуфтаҳои мақомоти марзбонии Тоҷикистон хабар додааст, ки 25-30 нафар марзбонони Қирғизистон аз сокинони деҳа талаб карданд, то онҳо кори худро қатъ кунанд. мақомоти марзбонии Қирғизистон бошад изҳор доштааст, ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар минтақаи баҳсӣ лӯлаи об мекашанд ва ба ҳушдориҳои марзбонони Қирғизистон гӯш накардаанд. дар ин ҳолат ба гуфтаи онҳо марзбонони Қирғизистон ба ҳаво тири ҳушдордиҳанда холӣ карданд. вале аксу наворҳо, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудаанд, нишон медиҳанд, ки марзбонони Қирғизистон ба тарафи мардум нишон гирифтаанд. нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон гуфтанд, ки ин қитъа қаламрави Тоҷикистон аст ва иғвогарии навбатии марзбонони Қирғизистон ба мураккаб намудани вазъият равона гардидааст. мақомоти Тоҷикистон ва Қирғизистон гуфтанд, ки ду ҷониб сари ин масъала гуфтугӯ доранд.